ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба тамошобинони канали мошинҳои фурӯшӣ. рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад дӯстони азиз. боз як навори дигар барои шумо. дар навори имрӯза мошинҳои беҳтарина пешкаши шумо гардондагем дӯстони азиз. навора то охира тамошо кунед ва мошинҳои маъқули дилтона меёвен. дӯстони азиз, фақат аз шумо як хоҳиш, мисли ҳар вақта лайк заданро фаромӯш накунед, подписатсия кунед, зангулак канала афиседа монед, то аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. навора дӯстони азиз то охира тамошо кунед ва ҳаловат баред. рафтем. мошини якум Opel Vectra B, соли барои 6995, мотори 1.6 литр, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша соҳиби мошин 30,000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 203,000 рубл мешавад. хоб номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. метавонед занг бизанед, айноми канали мо гап занед, бо арзонаш мекунад. салому алайкум бардои азизи ҷон, хуш омадем ба канали дуюми ма Top мошинҳо. Production of Mehoni. ҳазор омад барои дастгиритон, барои боваритон шербачо. бо дастгири шумо старти бозии арзонаки 250 рублаи худмона сар дод. стоп кунен, яктаги лайки бепула бизанен, састафа тамошо кунен, роҳатен. ячира хотиррасонтон кунам шербачо, 1000 дона лайк анами видео гирифт, 10,000 чиста барои дастгиритон хуш мекунад. салому алайкум бардои азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма Top мошинҳо. ҳазор омад барои дастгирӣ, барои боваритон шербачако. стоп кунен, яктаги лайки бепула бизанем. ба хотири лайкотон 10,000 дар бозӣ хуш мекунам. агар 1000 дона ҳами видео гирифт, 2000 гирифт, 20,000 дар бозӣ хуш мекунам. ба ҳам хотир лайкора бизанен, як комментария кунен. старти бозӣ хеҷбеко, дата хеҷбек, як сидан, 60 конверти пулӣ, обши 63 приз. калисвай билет мо бардои азиз 2899 дона. шоҳҷоизаи бозӣ хеҷбек, сасани ҳодиса, свети мендал, дискои престиж, балнои нав, салон тигр салон, люк дора бекансанера бардои азиз. гарени састаниш хубай, задиша буфорат пул, буфорат мошин. не ки боварӣ дорум зади хеҷбека умуман фикри фурӯхтан намекунем. дим шоҳҷоиза сидан бардои азиз. сета хеҷбек ваъда карда будам, хаяга анаму сиданое ки пеш дар ин бозӣ монда будан, ам хеҷ сиданай бардои азиз. гарени тозаи чашкош, кузовшани гарени тозаи ба 1 сол танировка дора, 1 сол ҳуҷҷат. и консонер дорай хеҷбек, бе консонере, консонер дорай иран тигр салонай. сем шоҳҷоиза бардои азиз хеҷбек. мотори простой, кам расход, дискои престиж, салоншани сери салон тоза. хулас сета Opel бардои азиз советский хуш кардагӣ нестем. калисвай билет камаки, курс бо полни поён задагиай. 4 дона билет 1000 рубл, 10 та гирифти, 1 дона падарка. поёнда WhatsApp Сбербанк. карта ба номи Фарух Давлатчиёвич, охириш 5440.
маблағи билета дар Душанбе Сити ёки Сбербанк мепартен, чекона сохранить мекен, дар WhatsApp раун мекен, ном билета менависен, шумо иштирокчӣ бозӣ мешавед. Дар насиби тақдиртон боша бародаи азиз, где-то ягон 4 ё дери 5 рӯз пас финалай. успед ки фақат шербача дер намонӣ, ҳамон қадар билет бисёр гирифтӣ, ҳамон қадар шанс зиёд мешавад. Алпанаи Аллоҳ бошен, лайкҳоро ҳатман бизанед. хоб мошини дигар Mercedes Benz соли барои 6996, мотор 1.8 литр, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша соҳиби мошин 34000 сомон мега ки ба рубли имрӯза русӣ 230000 рубл мешавад. дӯстони азиз, мошинчаи хубай, ягон камбудӣ надорад, фақат фурӯхта мешавад. хоб, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. занг. мошини дигар Ford Mondeo соли барои 12004, мотор D, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 38000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли имрӯза русӣ 257000 рубл мешавад. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. занг бизанед бародарои азиз, бо муомила мешавад гуфтай. хоб, дӯстои азиз, яктаи лайки бесума фуромӯш намекунем, подписатсия мекунем. мегзарем ба дигар мошин. Opel Sintra соли барои 6999, мотор DVD, бензин газ, передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша соҳиби мошин 38000 сомонӣ мега ки ба рубли имрӯза 257000 рубл мешавад. хоб, дӯстони азиз, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. занг бизанем, бо арзонам мекунад. дӯстони азиз, аз шумо як хоҳиш, меҳнати моро қадрдонӣ кунед, як тоги лайк, подписатсия ва зангулай каналра зер кунед. дӯстони азиз, хоб, мегзарем ба навори дигар. мошин дигар Opel Astra N. хоб, солаш 2006, мотор 1.6 литр, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 69000 сомон мега ки ба рубли имрӯза 467000 рубл мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки каси конкретна харидорай, мошинча напанавай, яъне ки ягон камбудӣ надорад. салон тоза, краскаш бесарафинай, баллонон нав, ҳама 100%. номерои соҳиби мошин дар болои экран ҳаст. занг бизанед дӯстои азиз. хоб, мошин дигар Lexus GS. хоб, Lexus GS бидаед дӯстои азиз, солиш 2008, моториш 3, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш автомат. хоб, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 65000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба нархи имрӯза рубли русӣ 440000 рубл местад. хоб, номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. каси конкретни харидорай, занг бизанад, айноми канали мо гап занад, бо арзоншам мекунад. хоб, мошини навбатӣ BMW тройка бародаро ки солиш 1992, хоб, моториш 2.5, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 37000 сомон мега ки ба рубли имрӯза русӣ 250000 рубл мешавад. хоб, номерои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст. дӯстои азиз, занг бизанед, каси конкретни харидорай, мошинчаи хубай. мегзарем ба мошини дигар. мошин дигар дӯстои азиз Opel Astra F. хоб, дар кузофи хачибек, солиш 1996, хоб, моториш 1.6 буда, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб, дӯстои азиз, нархша 35000 сӯми тоҷикӣ мега ки ба рубли русӣ
237,000 рубл мешавад. ماشین دیگر اوپل استرایف در کوزف خجیبک سالش 1996 موتور 1.6 سوی شورش بنزین گاز передача коробкаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. این یول قرار دارد در شهر دوشنبه. نرخش دوستان عزیز 40,000 سومی تاجیکی میگه که بر روبل امروزه 271,000 روبل میشود. خب نمرای صاحب ماشین در روی نوار هست. کسی کنکرت خریداره. ماشینچه خوبه. کالسوات کدگی موتورچش تازه نو سالن تازه همه 100%. زنگ بزنید دوستان عزیز گپ زنید. ماشین دیگر اوپل استراجی در کوزف کاروان سالش 2001 موتورش 1.6 سوی شورش بنزین передача коробкаш مکانیک. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. خب دوستان عزیز ماشین اهمیت بتین کم کم مقصد کار داره پاتالوگش کار داره. خب دوستان عزیز خیلیتون با میفهمین. نرخش 45,000 سومی تاجیکی میگه که بر روبل روسی 305,000 روبل.